ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикои ҳамешагии канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми ғариб ва мардуми сарбаланди тоҷик. дӯстон, имрӯза навор хонаҳо аз ҳар нуқтаҳои ҷумҳурӣ мешавад, яъне ки аз душанбе ҳам ҳаст бардоро сексия ҳаст хонаҳои заминӣ. хулас навор оли қисса кӯтоҳ, лайк подписатсияро фаромӯш намекунем. барои реклама кардани хонаҳо замини мошини чизе ки ҳаст, ин ҳамин номерои ватсапи май метавонед ки ба мо муроҷиат кунем бардоро. да пештон я пачка семчкара моне бардоронам хеле хурда навори мара ба зур тамошо кунед. бардору бетараф набошен, хоҳишмандам ки дастгирия ҳама вақт фаромӯш накунед. ҳатман да канал обуна шен. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопирёзки Акаи Нозимат тавсия метем ки тӯли чандсолаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша. агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Туркистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кӯлоб, Восиф, Файзобод ва дигар шаҳр ноҳияи Туркистон бурда мерасонанд. аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Туркистон мераса. марама занг зад сон роҳӣ кунем бортона. дӯстон, мегзарем ба эълони якми имрӯзамон. эълони аввали Авто ТВ, яъне як дона Daewoo Nexi тамғаи автомобил ки ба мо равон кардан дар ноҳияи Панҷай, Суришни 96 8000 сум, суми 2 кило карточка бардоро. хулас коробка механика, газ, бензин кор мекунад. номери русӣ, ватсапш мондагӣ, марҳамат, метавонед ки акада занг бизанед. мошинча ҳолатш олӣ. абё моторш бигирем 1.6 оддӣ бардоро. рақамҳои русия камона мегӯтон да ҳамин номеро мақсад ватсапам дора. +7 921 980 74 70. срочно бояд, яъне ки ба шаҳри Питер парвоз мекардам дастаи камон корошон сар шида дастаи. ай ҳамин сабаб омам мега мошинчара худам соз кам дараҷаш, яъне ки камтарак бад соз кам ҳайка гаштам ки маблағ дар кор шид, аз ҳамин сабаб мефурӯшмш мега. марҳамат ки бардоро 8000 сомонӣ. арзонай мақсад. 10 миллион мегзарем дӯстон. эълон димон хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи 5 Мирзо Янс мега. хулас 4 ҳуҷра иборат аз як ошёна плюс 10 сотихи дигар замин. бардоро нархи навош арзон. хулас 10 сотихи замин 4 ҳуҷраи коробкара 110 000 сомонӣ гуфтесай, 10 000 доллари америкоӣ ва 890 000 рубл. рақамҳоро мегӯтон бардоро 939 итсилай мақсад ватсапам дора 939 91 68 67 дӯстон. ватсап аста ба ҳамдасти тоҷикӣ занг бизанед када. 3 миллион мегзарем дӯстон. эълони 3 миллион квартираи фурӯшӣ дар Бухтар, дар Шабчароғ. и хеле ҷоам доштааст. бовар мекунен агар худам нав шинидам хеле ҷора, барои ки ай Бухтар нестем бардор. дар Шабчароғ хулас як комната дар якум ошона обши 43 метри квадратӣ дорад. ҳамом ҳоҷатхонаш ҳамаш ҳаста, яъне проблема намешавад. дар масъало 275 000 гуфтесай нархи хонара. 25 000 доллар, 2 миллион 220 000 рубл. рақам 015 31 36 36 ватсап яка ва ҳам дастӣ. таъмирш бо таъмир аллакай ба шумо маълума. дар масъалаи об свет хулас камбудӣ надорад. чихе ки дидесин свету гирён об ҳаст. маълумоти иловагӣ, маълумоти бештар, яъне ки бисёртар агар шумо бихоҳен, инам рақамҳоро мондагӣ бардоро занг бизанед када бо гап занед қадиш. 4 миллион мегзарем дӯстон. эълон 4 миллион квартираи фурӯшӣ дар Ваҳдат, дар пушти ҳайкали Мудар қарор дорад. ба ҳисоби коробка аст ин хона бардоро. айни ҳол, яъне таъмирш бучидагӣ нест. дар ҳафтум ошона аз як комната ва 45 метри квадратӣ иборат аст дӯстон. рақамо 555 10 20 20 ватсап яка ва ҳамдастӣ. таъмирш ба ҳисоби коробка бардоро дар доми 10 ошёнага қарор дорад. ака лифтш ки зарондесана оли фаъол несте бардоро. техпаспорт дора. ҳақамсои зиндаги кесан. 265 000 24 000 доллар ва 2 миллион 140 000 рубл. 5 миллион мегзарем дӯстон.
хонаи фурӯшӣ дар Душанбе, аниқтараш дар Шоҳмансур аз 4 ҳуҷра 3 сотиқи замин бовар кунед, нархша мегуфтам шояд ки боварам накунем бардуро. 4 ҳуҷра 3 сотиқ замина ҳеҷ каш муда айни ҳол 300,000 дар намета. ҳавличаш маълум шеберехтагӣ, яъне ки 4 тараф маҳкам стяжка кардагӣ нест, яъне ки дӯстон даруну беруни хона аллакай шумо да маълумае ки созай $27,000 $2,420,000 рубл 300,000 сомонӣ. марҳамат ака да занг бизанед, рақамот 401 400 004 ватсап ба ҳамдастӣ. боқӣ монда маълумотро талиқ телефон. хулос 6 миллион мегзарем дӯстон. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи ҳамадонӣ, яъне ки дар Московский дӯстон, кӯчаи Истанбул мега, дар Московский хеле кӯчаам будааст. хулас 2 ҳуҷра 7 сотиқ замин иборат бардуро. таъмираш қариб ки коробка, яъне ки пашти як 75-80% таъмири хона бардуро буд чидаге. мақсад сертификат ҳуҷҷатош ҳамаш ҳастай. макон пушти МЧС бардуро. касе ки ай Московский боша мефаҳма. 150,000 нархи хонара, $13,500 ва $1,210,000 рубл. рақамоша ина мондагим бардуро метавонед ки хитон занг бизанед. эълони ҳафтум мегзарем. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёбон, деҳаи Даҳана. бинед хонара бардуро, и ҳавлира бинед, и каткута. хулас ҷойи олӣ барои зиндагӣ кардан 100% муҳайё кардагӣ. хона худаш як ошёна иборат аз 6 ҳуҷра ва 11 сотиқ замин дорад. рақамона 138 04 20 90 ватсап ба ҳамдасти яка метавонед ки шумо занг бизанед. акада маълумоти иловагӣ тариқи телефонӣ 938 04 20 90 300,000 нархи хонара гуфтесанд $27,000 ва $2,420,000 рубл. марҳамат кунед, касе ки аз ноҳияи Ёбон, деҳаи Даҳана хона хар ҳаст ам тарафу мақсад оғилхонам дора гоҳ молкини карочӣ мешава иҷада. марҳамат бардуро. эълони ҳаштум мегзарем. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод, меҳробод, гумбулоқ, хеле ҷоам ростига бад аст. иборат аз як ошёна 4 ҳуҷра ва 7 сотиқ ҳавлӣ дорад дӯстон. ба ҳисоби коробка айни ҳол чихе ки шумо да маълумай ба ғишти пухтаге бардуро. бинед хона ба ғишти пухта 4 ҳуҷра 7 сотиқ дӯстон, ҳеҷ ка наметатон дига. $225,000 $20,200 ва $1,815,000 рубли русӣ мешавад. марҳамат кунед, таъмир коробка. рақамона 105 99 37 27 ватсап ба ҳамдасти яка. боқӣ монда маълумотро занг занед, пурсен карочи. эълони наҳум мегзарем. хонаи фурӯшӣ дар Душанбе, аниқтараш дар рӯдаки поёни нами Корвон да бардуро, иборат аз як ошёна 5 ҳуҷра ва 5 сотиқ ҳавлӣ дора бардуро. таъмираш бад нест. нами хонара хитон бинед, баҳо биден, фикра ақидатона бардуро да комментария бинависонед. 5 ҳуҷрага 5 сотиқ $330,000 сомонӣ, $29,500 $2,650,000 рубл. рақамона 118 67 39 39 ватсап яка ба ҳамдастӣ метавонед ки якада занг бизанед. ҳавош тоза, дарахтҳои мевандиҳандам дора, чихе ки хитон дидесен. хона дарну берунаш бад нест. хонаи тайёр медрои бародарҷон, зиндагӣ мекунӣ. роҳи калон, мақсад хай дур нест, 250-270 метр дуртарак роҳи калон ҳастай. салому алайкум ҳаводони азиз, ба шумо як хонаи фурӯширо нишон медиҳем. манзилимон ноҳияи Ҷавлин Балхӣ, дар тарафҳои участкаи Янгтурмуш, буд чидани 4 бригад, саршавӣ 5 бригад участкаи нав мешавад. ҳавли обши 7 сотиқай, 7 сотиқ сохтумон рафтесай, гирдош полиси муно кардесай, иҷада як метавонед оғилхона кунед ё ягон ҳезмхона. хулас видеоро бо диққат тоғиша тамошо кунед. айяла ҳамаша барои шумо мефаҳмонем. хулас маҳаллаи нав мешавад ферма, яъне ки заминҳои ферма будагӣ. хонаҳо ҳамаш ҳаст, мақсад ки ҳамсоё зиндагӣ кардесай.
масъалаи об ҳаст, пушти ҳамин забори об гузаштагӣ ӯшам нишон медиҳем. масъалаи светам гузаштагӣ. акнун бошад хонара барои шумо нишон медиҳем. ин сеюм блокҳо ай ҳамин заборҳо ай ҳамин хонаҳо мешавад, яъне ки забор бояд 10 ряд бичина 10,000 дона сеюм блок овардаги ҳамин хел места. ҳозир устуҳо чиндеста. хулас сеюм блокҳо ай ҳамин заборҳо. хона времянка кардагӣ. так боло шифри азбезӣ мешавад. дата хона ҳаст тайёра. иша нишон медиҳем. хулас забор пушти хона ай ҳамҷа сар мешавад. хона медурем. бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. дарош оҳани мондагӣ, таҳш стяжка, ина шпаклёвка қати эмулсия кардагӣ. размери хона 5x3 мешавад. трезор пластики мондагӣ туркпласт. монтажош ҳамаш тайёр медурем. қолинот оно монда зиндаги карда мегирем. шпаклёвка тайёр кардагӣ. анакнун бошад дуюм хона мезгардем. ин хонамонам размераш так 3x5 мешавад. хелиш 3, дарозиш 5. ям уже тайёр таш стежка кардагӣ, трезаш туркпласт. разведка, кулчатор, монтаж, потолок. потолокаш ДВП барои печка якта вақт буроварда мондагӣ зимистонда. ва акнун бошад иса мезгардем. дар инҷо як душевой ҳаст. душевойшам қариб тайёр шудааст. ина тамошо кунед. наволи ремонт рафтасе. потолокаш ДВП печка мондагӣ. турбаш вақт аст барои обузи кардан ҷо турба буровардагӣ, турба то ҳамҷара овардагӣ. метавонед ки колодис карда барои ош чиқил карда мемонед. ва акнун инҷа ошхона мешавад. ошхонаро бинед. метавонед тандир мемонед, дегдон ҳамаш мешавад дохил. ина болоша бинед. инҷа бошад метавонед ки ягон оғилхона мекунед, ҳизмхона мекунед. хулас истифода бурдан мегирем. тайёрай обши ҳавли 7 сотиқаи заминои фирма будагӣ. акнун инҷа хоҷатхона карда мондагӣ. колодис мондагӣ, 3 та колодис мондагӣ. забор карочи баландиш 10 ряд сеюм блок мешавад. соҳо чиндеста. замина бардоштагӣ, засфи кардагӣ 50 см монда бо засфи кардагӣ. ипарара нишон медиҳем. ипараҳо худохат хона шида рафтаиста. ипарада ина ҷо чанд та хона, ина барда як хона. ҳаме кӯча главный раҳ мешавад. хе кӯча ромада рафта мегирем. ҳозир ай беруна бор нишон медиҳем. ина пушти хона. замина 50 см бо засфи када буровардагӣ. худаш инҷа ферма будагӣ. таш асфальт шудагӣ. асфальт ай болош бо 50 см шағал санг партофта засфи када хонара бардоштагӣ. хона 270,000 сомонӣ. ҳуҷҷатҳошон 100%. ягон камбудӣ надорад. марҳамат бинед. ина инҷа бо ниҳолҳошон намондааст. ку дӯстони азиз, хонара дидед. 270,000 сомонӣ. ноҳияи ҷалдин балхӣ. тарафи янги турмуш 4 буд мешавад. 4 бургад. саршавӣ 5 бургад. маҳаллаи нав. заминои нав дӯстони азиз. ҳозир усудам омадагӣ обшам нишон медиҳем. ина кӯчаки ира танкарам хел монда времени карда мондагӣ. инами қим, санг, хок ҳамаш ай ҳамин хонаай. мақсад ки сохтумон рафтаиста. бемало шумо боқӣ мондаша истифода баред. ҳозир ай пушти ҳамин хона об гузаштагӣ. бемало об хӯрдан мегиред. об тоза. мақсад ҳозир оба нав сар додан. ина об рафтаиста. ҳамхеле обши ҳавли 7 сотиқ 270,000 сомонӣ. сеюм блок тайёр аст. метавонед ки боқӣ мондаша бардошта буд кунед. акнун барои чӣ фурӯхтаиста боша савол мешавад. срочни сум дар кор будааст барои ҳамин фурӯхтаиста. ҳамин хел кӯча мешавад. исам кӯча шидагӣ уже раҳ аст. инҷо уже фундаменташ рехтагӣ хона мешавад. ипарам уже дохат хона мешавад. исам бо раҳ мешавад. ин тарафи 4 меравад. 4 бургад. ин поён бошад 5 бургад меравад. янги турмуш 5 бургад. хулас мактаби 3 наздика. мактаби 3 1 километр қариб меброяд. ленинграда. ҳамхел омада
ҳамин хонаро бинед мешавад. рақамҳо дар зери навор ҳаст. бемалол занг зада муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ 7 сотиқ, ҳама ҳуҷҷаташон ҳаст. срочный сум дар кор будааст барои ҳамон фурӯхтестай. мегзарем ба эълони даҳам. хонаи фурӯшӣ дар Душанбе, дар кӯчаи Носири Хусрав, иборат аз як ошёна 4 ҳуҷра. ҳавлиш 7 сотиқ дора. 7 сотиқи дигар ҳавли дора бардора. Канализатсия надора хай. маконаш макони хуб. манзил бад нест, ҷои хуб. рақамҳои аккаунт 132 22 35 98. WhatsApp яка ва ҳам дастиш метавонед ки шумо ҳозир занг зада айхади яка боқӣ монда маълумотро пурсен. 380,000 нархи хонаро гуфтесан. $34,000 мешавад. 4 ҳуҷра хай бардоро аллакай ба шумо маълум ки дар тарафо хонаҳо қиматай. дар бораи ҳамин хонаҳо бардоро фикри ақидатонам дар комментария бинависед. ман комменти шуморо ждат дорам. расидем ба анҷоми барнома. хоҳишмандам ки дастгириро фаромӯш накунед ва барои реклама кардани хона мошин замини худ дар ватсапи мо метавонед ки муроҷиат кунед. боқӣ дар паноҳи худо бошед. паноҳҳои оянда паноҳтон ба худо шер бачаҳо.